дӯстони азиз, салом ба ҳама. Имрӯз бозиҳо нестанд, танаффус, аммо футбол ҳеҷ гоҳ намехобад. Вақте бозӣ нест, хабарҳо бозам зиёд мешаванд. Барои ҳамин имрӯз мо дар бораи охирин навгониҳои футбол суҳбат мекунем, дар бораи он чизое ки дар атрофи клубҳо, бозингарон ва мураббиён рӯй дода истоданд. Ман фикрҳои худро мегӯям, мисли ҳамеша оромона таҳлил мекунем бештоб. Агар ягон мавзӯъ бештар ҷолиб шавад, мо онро ҳатман дар телеграм ҳам идома медиҳем. Онҷо муҳокима, фикрҳо ва хабарҳои нав ҳамеша ҳастанд. Пас агар ҳоло ҳам дар телеграм канали ман обуна нашуда бошед, ҳатман ворид шавед. Ссилка дар описанияи видео ва дар комментарияи якум закрепит карда мешавад. Акнун дар ягон ҷо баъзур шунед, мо бошем сар мекунем. Хуб дӯстони азиз, оё ҳамин тавр қиссаи Муҳаммад Салоҳ дар Ливерпул ба охир мерасад? Бе хайру хуши зебо дар Энфилд, бе лаҳзаҳои эҳсосӣ, бе қарсақҳои мухлисон, фақат як рафтани хомӯш гӯё аз дари қафо мебарояд меравад. Ростӣ ба ин бовар кардан то ҳол душвор аст, зеро мо дар бораи як бозингари оддӣ не, дар бораи рамзи ҳақиқии Ливерпул дар солҳои охир гап мезанем. Ҳамагӣ 6 моҳ пеш Салоҳ Слотро таъриф мекард, мегуфт ки мураббӣ ба ӯ озодӣ дод, иҷозат дод ки бозии худро нишон диҳад ва дар Премер-лига фарқият эҷод кунад. Аммо ҳоло ҳамаи чиз баръакс шудааст. Ҳафтаи гузашта Салоҳ равшан фаҳмонд ки худро гунаҳгор ҳис мекунад, гӯё ҳамаи мушкилоти даста ба гардани ӯ афтодааст ва ин нишонаи хуб нест. Бисёриҳо ҳатто Стивен Ҷерард ҳоло ҳам умед доранд ки тарафҳо ором менишинанд ва як роҳи ҳал пайдо мекунанд. Аммо вақте бозингаре мисли Салоҳро ҳатто ба сафар ба Милан намебарӣ, ин аллакай бисёр чизро нишон медиҳад. Пас аз суханҳои Зедоров ҳам равшан шуд ки Слот нияти оштӣ кардан надорад. Агар Салоҳ боз ба Брайтон ҳам бозӣ накунад, эҳтимол зиёд аст ки мо ӯро дар либоси Ливерпул охирон бор дидем. Барои мухлисон ин бисёр дарднок аст, ин равшан аст, аммо агар муносибати мураббӣ ва бозингар тамоман вайрон шуда бошад, клуб маҷбур аст ба оянда нигоҳ кунад. Бо эҳсос танҳо кор пеш намеравад ва маҳз дар ҳамин ҷо фаҳмида мешавад ки Ливерпул аллакай ба зиндагӣ бе Салоҳ тайёр мешавад. Бояд росташро гӯем, иваз кардани Салоҳ ғайриимкон аст. Чунин бозингар нест. Дар 5 лигаи бузурги Аврупо 8 сол боз ягон вингер чунин рақамҳо нишон надодааст. Фақат дар мавсими гузашта Салоҳ дар 57 гол бевосита иштирок кард. Ин рақамҳои беҳтаринанд. Ливерпул касеро намеёбад ки ояд ва фавран ҳамин қадар гол диҳад. Ин ҳақиқат аст, аммо клуб кӯшиш кардааст ки вобастагӣ аз ӯро камтар кунад. Барои Исак ва Экитеке пули калон сарф карданд. Экитеке ҳоло умед мебахшад, аммо Исак, агар росташро бигӯем, ноумед кардааст. 2 гол форма тамоман нест, ба бозӣ одат карданаш душвор аст, гарчанде дар дохили клуб ҳоло ҳам бовар доранд ки вақте ӯ пурра омода мешавад, натиҷа медиҳад. Аммо мушкилии асосӣ ҳоло флангҳост. Ливерпул айни ҳол вингери тез, пурқувват ва омода надорад ки ҳар ҳафта дар Премер-лига фарқият созад. Барои ҳамин ҳам номи Антуан Семеньо зиёд шунида мешавад. Кеза ҳаст, вале Слот ба ӯ бовар надорад. Фримпонг формашро нигоҳ дошта наметавонад. Собослай маҷбурӣ дар тарафи рост бозӣ мекунад, гарчанде ки ин ҷои ӯ нест. Ҳама ин қарорҳо муваққатиянд. Ба Ливерпул вингери воқеӣ лозим аст ва Семеньо ба ин нақш хеле мувофиқ аст. Ба наздикӣ ӯ 26 сола мешавад. Чанд сол пеш дар чемпионшип бозӣ мекард. Ҳоло бошад яке аз душвортарин бозингарон барои муҳофизони Премер-лигаи Англия аст. Тез аст, қавӣ аст, рост ба пеш меравад, метавонад бо ҳардуи по гол занад, аз масъулият наметарсад. Дар оғози мавсим ӯ ҳатто дар Энфилд ба Ливерпул мушкилоти калон сохт. Ин тасодуф нест. Семеньо роҳи сахт гузаштааст. ӯро рад карданд, ба клубҳои калон нагирифтанд, вале ин ӯро шикаст надод, баръакс қавитар кард. Ӯ болои худ бисёр кор мекунад, бозии худро таҳлил мекунад ва пеш меравад. Чунин бозингарон одатан муддати дароз сатҳи хубро нигоҳ медоранд. Бале, Ливерпул мушкилоти дигар ҳам дорад. Стандартҳо, опорник, аз ҳама муҳимаш дифоъ. Аммо як вингери пурқувват ба онҳо ба ҳар ҳол лозим аст, ҳатто агар Салоҳ дар даста бимонад. Зеро бозиҳо бисёр ҳастанд ва интихоб кам. Албатта роҳбарият метавонад шубҳа кунад, пули зиёд сарф шудааст ва на ҳамаи трансферҳо натиҷа доданд. Аммо нархи Семеньо чунин имконият аст ки аз даст доданаш хато мешавад. Беҳуда нест ки Манчестер Сити ва Тоттенхем ҳам ба ӯ таваҷҷӯҳ доранд. Салоҳ дер ё зуд Ливерпулро тарк мекунад. Ин ногузир аст. Савол фақат кай. Агар ин ҳоло шавад, зарба сахт мешавад, аммо агар Семеньоро бигиранд, ин зарбаро камтар дарднок мекунад. Ӯ Салоҳро пурра иваз намекунад, вале намегузорад ки даста якбора ба поён равад. Ҳолат ҳоло ҳамин аст. Душвор, баҳснок, пур аз савол. Шумо чӣ фикр доред дӯстони азиз? Ливерпул дуруст мекунад ё иштибоҳи
калон мекунад. дӯстон, имрӯз паго ва пагои дигар бозиҳои калон мегузарад ва шумо метавонед ҳамаи рақобатҳоро бо сарпарасти видеои мо ширкати 1x ҷолибтар гардонед. ин ширкат чандин сари сол мешавад ки кору фаъолият дорад ва беҳтарин шароитҳоро фароҳам меорад. танҳо дар моҳ ва танҳо барои шумо мо промо тайёр кардем бо номи AMG 0777 ки нафароне ки то ҳол регистратсия накарданд метавонанд дар аввалин пардохти худ то ҳаҷми 8000 сомонӣ бонус ба даст оранд. ссилкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. имкониятро аз даст надиҳед. акнун дӯстон, биёед каме дар бораи Холанд ва мавзӯи Мбаппе гап занем. ростӣ ин мавзӯъ бисёр ҷолиб аст. Эрлинг Холанд баъд аз бозии худаш гуфт ки набудани Килиан Мбаппе ба Манчестер Сити як бартарии равонӣ дод. лекин ӯ ҳамзамон таъқид кард ки онҳо аз ин хурсанд нашуданд ва ин гап бисёр муҳим аст. Сити ба Бернабеу бо ҳамин фикр рафт ки бояд бар зидди яке аз беҳтарин бозингарони ҷаҳон бозӣ кунад. ҳама медонистанд ки Мбаппе каме мушкилӣ бо зону дорад, вале ӯро ба ҳаят ҳамроҳ карданд. бисёр касон фикр мекарданд ки ҳатто агар ӯ пурра тайёр ҳам набошад метавонад ба майдон барояд ва бозиро тағйир диҳад, аммо ин нашуд. Реал қарор кард ки риск накунад ва Мбаппе тамоми бозӣ дар курсӣ монд, ҳатто вақте ки дастааш мағлуб мешуд. Холанд гапи рост гуфт. вақте чунин бозингар ба майдон намебарояд, ту хурсанд намешавӣ, зеро футболбозони калон мехоҳанд бо беҳтаринҳо бозӣ кунанд. лекин аз ҷиҳати равонӣ эҳсос мекунем ки кор каме осонтар шуд ва ҳамин чиз дар чунин бозиҳои сатҳи баланд бисёр таъсир мерасонад. барои Сити ин албатта як бартарӣ буд. Мбаппе ин голҳост, ин суръат аст, ин фишор ба муҳофизон аст. бе ӯ Реал ҳамла мекард, вале он бозингаре набуд ки бо як ҳаракат бозиро гардонад. Холанд инро хуб мефаҳмад. худи Холанд бозии хуб гузаронд, пеналти зад, голи ҳалкунанда зад ва дар ҳамаи муборизаҳо фаъол буд. ӯро доим тела медоданд, ба бархур мерафтанд. Асенсио ва Рудигер сахт бозӣ мекарданд бар зидди ӯ. ба назар мерасид ки ба Холанд ин ҳатто писанд буд. ӯ гуфт ки чунин дуэлҳо барояш ҷолибанд, лекин дар як лаҳза Рудигер аз ҳад гузашт ва Холандро тела дод. ба фикри ӯ ин пеналтии равшан буд. ин пирӯзӣ барои Сити бисёр муҳим буд. пеш аз ин онҳо аз Байер бохта буданд ва боз як бохт метавонист ба даста сахт таъсир расонад. ба ғайр аз ин, Бернабеу яке аз душвортарин майдонҳо дар Аврупо аст. Сити инро хуб мефаҳмид. Холанд гуфт ки бозӣ каме бесару самон буд. бисёр лаҳзаҳо буданд ки метавонистанд беҳтар истифода шаванд. худи ӯ метавонист боз як гол занад. Доку ҳам чанд бор наздик буд, лекин чунин бозиҳоро пурра идора кардан мумкин нест. барои ҳамин ин ғалаба барои онҳо бисёр қимат буд. ҳоло Сити дар ҷадвали Лигаи Чемпионҳо боло рафтааст. чанд бозии дигар мондааст ва вазифа равшан аст гурӯҳро хуб тамом кардан ва ба 8 гунаи беҳтарин даромадан то ба плей-офф оромона бароянд. аммо агар ба асоси гап баргардем, набудани Мбаппе воқеан таъсир расон. на он қадар калон, лекин муҳим, ва ин нишон медиҳад ки як бозингар метавонад на танҳо ба бозӣ, балки ба ҳолати равонии рақиб ҳам таъсир расонад. шумо чӣ фикр доред дӯстони азиз? агар Мбаппе ҳадди ақал як тайм бозӣ мекард, бозӣ метавонист тамоман дигар шавад ё ин ки не? биёед дар бораи Ламин Ямал ва ҳамин иваз шуданаш дар бозӣ дар Лигаи Чемпионҳо бар зидди Айнтрахт камакак гап занем. бисёр одамон фақат эҳсосоти ӯро диданд, вале аслан ин ҳолат на дар бораи ноз кардан аст ва на дар бораи беэҳтиромӣ ба мураббӣ. ин бештар дар бораи характер ва фикрронии як бозингари калон аст. бале, Ямал норозӣ шуд вақте ки дар дақиқаҳои охир ӯро иваз карданд. ӯ инро пинҳон накард, лекин биёед росташро бигӯем. ин ҷо чӣ хато аст? бача амагӣ 18 сол дорад. ӯ паси голӣ дод, лаҳзаҳо сохт, қариб тамоми бозӣ бо тӯб буд ва бо вуҷуди ин мехост то охири бозӣ дар майдон монад. барои ман ин мушкилӣ нест, баръакс ин нишонаи бозингари сатҳи баланд аст. ба футболбозони бузург нигоҳ кунед. Криштиану Роналдо ҳамин хел буд, Месси ҳам ҳамин хел буд. танҳо эҳсосоташро оромтар нишон медод. бозингарони калон ҳеҷ гоҳ намехоҳанд майдонро тарк кунанд. онҳо ҳамеша фикр мекунанд ки бозам бештар фоида оварда метавонанд ва Ямал айнан ҳамин хел аст. ин бори аввал нест ки мо чунин рафтори ӯро мебинем. пешам буд вақте гол зад, аммо аз бозии худ қаноатманд набуд. вақте ба мураббӣ нигоҳ мекард, гӯё мепурсид: чаро маро иваз мекунӣ? ин аз худписандӣ нест, бародарон. ин аз талаботи баланди дохилии худи ӯст. ӯ аз худаш бештар талаб мекунад, аз ҳама бештар. дар чунин ҳолат бисёр муҳим аст ки мураббӣ чӣ гуна рафтор мекунад ва ростӣ то ҳозир Флик ҳамаи чизро дуруст мекунад. ӯ оромона фаҳмонд ки чаро Ямалро иваз кардан.
гуфт ки вақт кам буд ва корҳои дигар ҳам буданд ва муҳимаш ӯ гуфт ки чунин эҳсосоти бозингар ба ӯ писанд аст, чунки худи ӯ ҳам замони футболбоз буд ва ин ҳолатро мефаҳмад. Флик аз ин масъала ҷанҷол насохт, фишор наовард, дар назди ҳама сарзаниш накард. Ӯ фаҳмонд ки эҳсосот ин чизи табиӣ аст ва ин бисёр муҳим аст, чунки дар футболи имрӯз агар мураббӣ чунин бозингаронро нафаҳмад, дер кор намекунад. Имрӯз бозингарон қисми асосии ҳамаи чизанд. ба Винисиус нигоҳ кунед, ӯро ҳама барои эҳсосоташ бисёр танқид мекунанд, лекин сабабаш чист? Чунки ӯ ҳис мекунад ки метавонад бозиро ҳал кунад. Ямал ҳам ҳамин гуна аст. Ино футболбозоне ҳастанд ки вақте бозӣ вазнин мешавад, пинҳон намешаванд, баръакс тӯб мехоҳанд, масъулият мехоҳанд. Ямал ҳамзамон кӯшиш намекунад ки Месси шавад ва ин бисёр муҳим аст. Худи ӯ борҳо гуфтааст ки Мессиро беҳтарин мешуморад, эҳтиром мекунад, аммо роҳи ӯро нусха кардан намехоҳад. Ӯ мехоҳад роҳи худашро равад. Рақами 10 барояш фақат рақам нест, ин характер аст. Ба рақамҳо ҳам нигоҳ кунед, дар 18-солагӣ ӯ аллакай зиёда аз 8000 дақиқа бозӣ кардааст. Барои ин синни сол ин бори хеле калон аст. Аз ҳамин сабаб Флик то андозае ҳақ дорад ки баъзан ӯро эҳтиёт кунад, лекин ҳар қадар Ямал калон шавад, орзуҳояш ҳам калон мешавад. Нигоҳ доштанаш мушкилтар мешавад. таъсири ӯ дар бозӣ бештар мешавад ва дар як лаҳза беҳтарин роҳ ин мешавад ки фақат ба ӯ халал нарасонанд. Вокуниши мухлисон ҳам бисёр ҷолиб буд. Бисёриҳо гуфтанд ки Ямал асабонӣ набуд, ӯ танҳо дар бозӣ ғарқ шуда буд ва ин рост аст. Бачаҳое ки футболро аз дил дӯст медоранд, ҳеҷ гоҳ намехоҳанд майдонро тарк кунанд. Маҳз ҳамин оташ онҳоро махсус мекунад. Имрӯз Ямал аллакай яке аз хатарноктарин бозингарони ҷаҳон аз рӯи таъсир ба бозӣ аст. Ӯ метавонад дар чанд сония бозиро дигар кунад ва вазифаи Флик ин аст ки ин оташро хомӯш накунад, балки ба роҳи дуруст равона кунад. То ҳол ӯ ин корро хуб мекунад. Агар ягон чизи ғайриоддӣ рух надиҳад, Ямал ояндаи Барселона барои солҳои зиёд мешавад. Ӯро хоҳанд ё нахоҳанд бо Месси муқоиса мекунанд. Аз ин гурехтан мумкин нест, лекин бо дастгирии дуруст ва бо мураббие ки мефаҳмад бо кӣ кор мекунад, ӯ метавонад ба бозингари таърихӣ табдил ёбад. Ҳеҷ кас аз клуб болотар нест, ин равшан аст, лекин баъзан худи клуб бояд ба истеъдод танҳо иҷоза диҳад ки бозӣ кунад ва нафас кашад ва то ҳозир ба назар мерасад ки Флик инро хуб мефаҳмад. Ба ҳамин тамом воридам ки иҷодкории ман ба шумо писанд меояд. Лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. Бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гайров. Хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.